салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро, кадоме ки мошин дар кор боша айкария ватсапи мода нависед. тамом намуди мошинҳо, масалан экскаватор, чӣ намуди техникае дар кор боша бародаро дар ватсапи мо ҳастай. бародаро роя мекунам бо нархи арзон. мошине ки рӯи экрана мебинед бародаро, Hyundai Sonata E20 ҳастай, корейский. соли 2010, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 2, коробка автомат, ҳолатш беҳтарин. мошин бародаро 20 рӯз пеш айкария овардагӣ, растамошка кардагӣ, 1 сола ҳуҷҷат, транзит. мошин на хаду, краскаш тоза, мотор, коробка ходовиш 100% задагӣ пӯстагӣ надорад. бе ягон расходи камодия бародар, фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша 110 000 сомон мега. хайдори ане боша бо муомила мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, рақами рӯи экрана муроҷиат кунед. Opel Zafira ҳастай бародаро, соли 2006, сӯзишвориш дизел, кузов минивен, объёми 1.9, коробка автомат, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 соат тонировка, мотор, коробка ходовиш 100%, задагӣ пӯстагӣ надорад. салоншам тоза, баллонош ҳолати беҳтарин доранд. бародар қарздоре бародаро, ба ҳамин хотир срочно арзон фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нарша 55 000 сомон мега бародаро. хайдори аниқ боша савдо мешавад. варианти алиширам ҳастай ки ягон мошини масалан 25-30 ҳазора боша, болои бо сумбутия алиш мекунад. бародароне ки мошинхар ҳастед ё ки мошини алишӣ дошта бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. мошини навбатӣ бародаро BMW ҳастай, солиш 99 сол, сӯзишвори газ бензин, кузов седан, объёми 1.8, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро гази бензин кор мекунад, гази Евро 4 задагӣ, мотор, коробка ходовиш 100%, баллонош ҳолати хуб қарор дорад, салоншам тозаҳай, краскаш 100% бародаро, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, нарша 45 000 сомон мега. хайдори аниқ боша савдо мешавад. варианти алишӣ ҳастай ки ба ягон мерседесҳои компрессор боша бародаро алиш мекунад. бародароне ки хайдор ҳастед ё ки мошини алишӣ дошта бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экрана рақамҳои Тоҷикистон ҳастанд. метавонед промои занг занед ё ки рақамҳои Россиядан ватсап дорем, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. труба скваж ҳастай бародаро, яъне трубо барои масалан замина кофтан, об баровардан. трубо ғафсишу бародаро 270 мм ҳастанд. 100 метр трубаи наван варид надоранд. филтр ҳамашу ҳаста бародаро, фақат мегирӣ масалан кор мекунӣ. метраш 400 сомон, 100 метр 4000 сомон бародаро. қарор доранд дар ноҳияи Зафаробод, вилояти Суғда. касоне хайдор боше, марҳамат, рақамҳои рӯи экран, рақамҳои Россия, соҳибшона дар Россия бародаро, метавонед ки занг занед ё ки тариқи ватсап муроҷиат кунед, маълумоти пуррактара аз соҳибшо дастрас кунед. эълони навбатӣ мо бародаро, замини фурӯшӣ ҳастай, 6 сотиқ замин дорад. замин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, колхози Москва. дар наздикии замин бародаро, мактаб, масҷид, балниса, ҳама чӣ ҳастай. трассаи Душанбе Регар бародаро 100 метр дуртар ҷойгирай. дар замин оби качайка, оби ҷӯйбор ҳаст. нархи замина бародаро $20,000 мега. хайдори аниқ боша бо муомилаи хуб дорад.
касони харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран да ватсапам доранд, метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти пурратара дастрас кунед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони дигари мо бародаро хонаи фурӯшӣ ҳастай, хонаи дуошуне ки ду этажа ҳастай, дата подвали калон дора, якум этаж бародаро 3 хона дора, дуюм этажаш 5 хона, кришашам масалан хона карда мешава. Заминаш боша 8 сотиқ замин ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, колхози Москвада бародаро, дар наздикиш мактаб, масҷид, мекпун ҳама чи ҳаста бародаро, об свет дора. Яъне ки оби качайка, оби ҷӯйбор ҳастай, ай тарасай регаро душанбе бародаро 100 метр дуртарай. нархи хона боша бародаро 820 000 сомон. Харидори аниқ боша биё мега ай пеш бина, бо маслиҳат мекунем, арзонтараш мекунад. марҳамат бародарони хонихар, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти иловагира аз соҳиби хона дастрас кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо ҳастай. хайр то наворҳои оянда.